шаҳрвандон метавонанд дар асоси қонуни мазкур бо ариза ба комиссияи минтақавии қонунгардонӣ муроҷиат намоянд. 7 июли соли 2022 шаҳрвандон метавонанд амвол ва маблағҳои пули худро қонунӣ гардонанд. Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон маблағҳое ки қонунӣ мегардонанд аз ҳамчун субъекти андоз аз андозбандӣ озод карда мешаванд. ҳамон шаҳрванде ки масалан амволи ғайримаъқули худро ё ки дорои худро қонунӣ мегардонад ва ягон бадтар ягон ҷиноят содир мекунад ё ки ягон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир менамояд, молу мулкаш мусодира карда намешавад. ассалому алайкум дӯстони азиз, пешкаши шумо мегардонем подкасте ки ном гирифтааст агар манзили шумо. Ин силсила подкаст аз ҷониби Академияи Три Медведя бо ҳамроҳии ташкилоти ҷамъиятии марказӣ мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон рӯи кор омадааст. суҳбат мекунем бо ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъиятии марказӣ мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон Шоҳзодаева Гулгуна. мавзӯи имрӯзаи мо бошад қонунигардонии амвол ва маблағҳо, тартиб ва муҳлати қонунигардонӣ мебошад. Ассалому алайкум Гулгуна. Ассалом. Хушомадед ба подкаст. барои чӣ қонунигардонӣ намудани мулк ва маблағҳо зарур мебошад? қонунигардонӣ намудани молу мулк ва амвол ин шароити фароҳам овардан барои шаҳрвандон, барои ҷалби сармояи шаҳрвандон ба иқтисодиёти кишвар, рушди соҳибкорӣ дар кишвар ва инчунин бозгардонии дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандон ба иқтисодиёти кишвар мебошад. бо кадом усул умуман амволи ғайримаъқулро қонунигардонӣ кардан мумкин аст? шаҳрвандон метавонанд дар асоси қонуни мазкур бо ариза ба комиссияи минтақавии қонунгардонӣ муроҷиат намоянд ва дар ариза бо талаби қонунӣ гардонидани амволи ғайримаъқул муроҷиат намуда дар асоси санади авф метавонанд амволи ғайримаъқули худро қонунӣ намоянд. умуман бо кадом тартиб мумкин аст ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон маблағҳои пулии худро қонунӣ гардонанд? шаҳрвандон метавонанд дар бонкҳои ҷумҳурии Тоҷикистон суратҳисоби муҳлатноки пасандозӣ кушоянд ва метавонанд чӣ бо роҳи ғайринақдӣ чӣ нақдӣ маблағҳои пулии худро дар он ҷо ворид намоянд ва албатта бояд нишон диҳанд ки бо кадом мақсад қонунӣ мегардонанд ва дар ҳуҷҷатҳои хазинавии даромад низ ҳаминро бояд қайд намоянд. яъне мақсади қонунигардонии чунин маблағҳоро бояд нишон диҳанд. бо кадом мақсад яъне қонунигардонӣ карда истодааст маблағи худ? бале. дар кадом муҳлат қонунигардонии амвол ва маблағҳои пулӣ амалӣ кардан мумкин аст? тибқи қонуни мазкур муҳлати амали қонунгардонӣ 12 моҳро дар бар мегирад. яъне аз рӯзи қувваи қонунӣ пайдо намудани қонуни мазкур як солро дар бар мегирад, яъне то 7 июли соли 2022 шаҳрвандон метавонанд амвол ва маблағҳои пули худро қонунӣ гардонанд. шумо дар бораи ҳуҷҷатҳо ки гап задед, кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст барои яъне ки амволи ғайримаъқул ва маблағҳо? барои амволи ғайримаъқул ариза дар 2 нусха лозим ҳаст. аризае ки тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст. баъд ҳуҷҷати ҳуқуқмуайянкунандаи пайдоиши истифодаи ҳуқуқи ба замин, инчунин шиносномаи техникӣ ба ҳамон сохтмоне ки худсарона ҳаст бо яъне схема бо нақшаи худ, инчунин шаҳодатнома дар бораи додани рақами мушаххаси андозсупоранда НН ки мегӯяд ҳамон. баъд инчунин расиди хироҷе ки бояд барои қонунгардонии амвол ва маблағҳо супорида мешавад. ин 10 нишондиҳанда
барои ҳисобҳо мебошад, бояд нусхаи ҳамон бояд бошад ва инчунин нусхаи шиносномаи ҳамон шаҳрванд. яъне чунин ҳуҷҷатҳо бояд ҷамъ карда бо ариза ба комиссияи қонунгардонии минтақавӣ пешниҳод карда шаванд. гулгуно, фарз кардем ман бо ариза ба комиссия муроҷиат кардам. чанд қадар муҳлат лозим аст ки то ин ки ин аризаи ман баррасӣ мешавад? комиссияи қонунгардонии минтақавӣ аризаро қабул мекунад ва дар муддати 10-12 рӯзи корӣ бояд аризаи шумо баррасӣ шавад ва ба шумо маълумот дода мешавад. яъне ки расман қонунӣ 12 рӯзи кориро дар бар мегирад баррасӣ. бале. як саволи дигар доштам. ба назарам ин савол барои нафарони зиёд муҳим аст. кадом кафолатҳо аз ҷониби давлат барои шахсоне ки дороиҳо ва маблағҳои пулияшонро қонунӣ мегардонанд пешбинӣ шудааст? шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон маблағҳое ки қонунӣ мегардонанд аз ҳамчун субъекти андоз аз андозбандӣ озод карда мешаванд ва дар муддати 5 сол баъд аз қонуни мазкур, яъне ҳамин маблағҳо ё ки фоидае ки аз ҳамин маблағҳо ба даст оварда мешавад аз андозбандӣ озод карда мешавад, ки ин яке аз кафолатҳое ки давлат барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон яъне кафолат медиҳад. ки субъекти қонунигардонии амвол шуда метавонад? қонунигардонии амвол ва маблағҳо тамоми шаҳрвандоне ки шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон доранд метавонанд субъекти қонунгардонӣ шаванд ва инчунин шахсоне ки масалан муассис ҳастанд ё ки шаҳрвандӣ масалан шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро доранд метавонанд амволи ғайримаъқул ё ки маблағҳои пулии худро тибқи қонуни мазкур қонунӣ гардонанд барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсоне ки шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон доранд, яъне аз хориҷи кишвар ҳастанд лекин шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон доранд. бале. як саволи дигар аз Гулгуна. кадом кафолатҳо аз ҷониби давлат ба субъектоне ки амволи ғайриманқул ва маблағҳои пулии худро қонунӣ гардонӣ менамоянд? давлат ҳуқуқ ва манфиатҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро ки маблағҳо ва дороиҳои худро қонунӣ мегардонад ҳифз менамояд ва дахлнопазирии онҳоро кафолат медиҳад ва дар сурате ки ҳамон шаҳрванде ки масалан амволи ғайримаъқули худро ё ки дорои худро қонунӣ мегардонаду ягон бадтар ягон ҷиноят содир мекунад ё ки ягон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир менамояд, молу мулкаш мусодира карда намешавад. яъне ин ҳам давлат яке аз кафолатҳое ки ба шаҳрвандон дода мешавад бинобар қонунигардонии молу мулк ва маблағҳои пулӣ. дӯстони азиз, ин подкасти мо буд ки ном гирифтааст агар манзили шумо ва суҳбат доштем бо Шоҳзодаева Гулгуна, ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъиятии марказӣ мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон. ва фаромӯш намекунем ки ин силсила подкаст ки ном гирифтааст агар манзили шумо якҷоягӣ бо Академияи Три Медведя бо ташкилоти ҷамъиятии марказӣ мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон рӯи кор омадааст. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.